моҳи апрел ҳарорати ҳаво дар ағбаи шаҳристон то 15 дараҷа поён ва дар шаҳру ноҳияҳои он шабона то 4 дараҷа хунук шуд. ин ҳолат ба дарахтони баъзе аз шаҳру ноҳияҳо таъсири манфӣ расонд. гул кардани дарахтон вобаста ба иқлим дар шаҳру ноҳияҳо сурат гирифта буд. дар минтақаҳои гарм аз миёнаи моҳи март дарахтон гул карда буданд. кишти баҳорӣ низ дар вақташ бароҳ монда шуда, он дар вилояти суғ 176828 гектарро ташкил мекунад. пас шудани ҳарорати ҳаво ва таъсири онро ба соҳаи кишоварзӣ мудири шабаи истеҳсолии сарраёсати кишоварзӣ Абдуазиз Маҳмудзода чунин шарҳ дод. дар ноҳияи аш 104 гектар кишти пахта, бобоҷон ғафур 52 гектар ва конибодон 110 гектар, дар маҷмӯъ 266 гектар дар як рӯз мо кишти пахта гузарондем. чӣ хел ки ҳамагон огоҳ ҳастанд, санаи 9 апрел аз ҳамин соатҳои 2 шаб дар баъзе минтақаҳои вилоята мо ҳамин оғоз карда то соатҳои 9 баъзе баландкӯҳ то соати 11 борон ба барф мубаддал шуда борид. албатта агар гӯемага дар шаҳру ноҳия водигӣ агар мисол шаҳри конибодон мана ашт ғафуров қисман ҷаборасуров ва пролетар яхе боришоти зиёд шуда кишине мана кишти пахта чӣ хеле кутам гузаронда шуд. лекин дар ноҳияҳои назди кӯҳӣ барф аз 5 сантиметр сар карда мумкин аст зиёдтар борид ки ин рафъи офатҳо саросар гулкунӣ ниҳоли себу гӯем агар нок ва дар шаҳри панҷика мана олу ҳаст истилоҳшунда ваштиҷбе ҳаминҳо дар ғарқи гулкунӣ буданд мумкин қадар таъсири худро расонад. дар маҷмӯъ дар шаҳру ноҳияҳои Истаравшан, Деваштич, Шаҳристон, Айнӣ, Кӯҳистони Мастчоҳ, Панҷакент, қисми шимолии шаҳри Исфара ва қисман ноҳияи Ашт талафоти соҳаи кишоварзӣ бисёртар ба қайд гирифта шуд. аз ҷониби масъулони сарраёсати кишоварзӣ ва мутахассисони соҳа ситоди махсус барои муайян кардани талафот ва санҷидани таъсири ҳавои сард ҷудо шуд. мутахассисон мегӯянд ки барои пурра омӯхта имрӯ кор кардасиянд акун дини ки ҳаво камтар якбора гарм нашуд толи маълум не барои муайян кардан бояд ҳарорати рӯзони ҳаво аз 18 то 22 дараҷа бошад агар ва ҳамун таъсири хунукӣ агар таъсир карда бошад агар худи ҳамин ҷудо маълум мешавад. барои ҳаминам бо имрӯзан вай мутахассисо кор кардасиянд акун ман гуфтани ҳастам ки вақте ки маълумотҳои дақиқ мегирем бо ҳамин ояндабиям мана тариқи симоҳои мустақиму мана мактуботу газет журналу радио боз мегӯем. ман ҳаминро гуфтанистам ки он хоҷигоҳи деҳқони фермери оилави инфироди ва хоҷигоҳи калонҳаҷм бояд аз ин рӯй афтода нашаванд чунки мо ҳамирӯз агар дар мисоли агар зардолу гӯем агар зардолу аллакай дар шаҳру ноҳия водагӣ бо пуррагӣ аз гул фаромада ҳозир ғӯйра банда ҳатто агар бозорҳои марказӣ бинидам аллакай ҳамин ғӯйраҳои хом фурӯхта шудааст. кишоварзони шаҳру ноҳияҳо кишти барвақтиро шурӯъ аз моҳи январ оғоз карда буданд. аз рӯи гуфти масъулон картошка ва дигар аз сабзавотҳои полезӣ аз обу ҳавои номусоид на он қадар зарари бисёр диданд. имсол кишоварзони вилоят дар майдони зиёда аз 1300 гектар кишти картошкаи барвақтиро бароҳ монда буданд. мутахассисони соҳаи кишоварзӣ роҳҳои ба даст овардани ҳосили босифат ва бартараф кардани таъсири сардиро ба сабзавотҳо шарҳ доданд. таъкид гардид ки дар ин вақт ба сабзавотҳои полезӣ пошидани порӯҳои минералӣ ва нигоҳубин намудани онҳо яке аз роҳҳои наҷот ва сармозанӣ ба ҳисоб меравад. картошка аз шумори он сабзавоте аст ки ба ҳавои хунуктобовар нест. бо вуҷуди сардии ногаҳонӣ бо истифода аз ҳама роҳҳои парвариш гирифтани ҳосили хуб вуҷуд дорад. агар ноҳияҳое ки мисол миёнапазир дерпаз тарафҳои шаҳристон ба як қисми исфара ва дивашчиз ба панҷакемба ҳола ахогна бурондагоҳ имрӯз месанҷанд акун ба худаш хосияти хосшай агар малого камтар ҳамин рӯи баргаш ба сардӣ таъсир кардагӣ бошад хунукдагӣ бошад картошка мехосият дорад ки бо аз нав мухчаҳои изофӣ ва ҳаст мегӯяд дуюм тарафа вай мебаровардагиш ҳамон бароварда бо агар қоиду вақташа бо озу қитину калан куну ашро нигоҳ дорад мо ҳамон ҳосилое ки буд мерӯёнем.
дар фасли баҳор боридани барф ва паст шудани ҳарорати ҳаво охирон маротиба дар моҳи апрели соли 2015 ба қайд гирифта шуда, ин ҳолат такрор ёфта дар ағбаи шаҳристон то 15 дараҷа ва дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона то 4 дараҷа хунук шуд. Абдували ҳомидов, сардори маркази обуҳавосанҷӣ дар вилоят Тағирёбии обу ҳаворо дар шаҳру ноҳияҳои вилоят аз рӯи таҳлилҳо шарҳ дод. дар ноҳияи Пинҷикент баланди барф 11 сантиметр ва миқдори боришот 3.3 миллиметрро ташкил кард. дар ноҳияи Истарафшан бошад баланди барф 10 сантиметр ва миқдори боришот 10 сантиметр, температури шабона минус 3.1 градус селсияро ташкил кард. дар ноҳияи Искандаркул бошад, дар стансияи Искандаркул бошад температури шабона минус 7.3 градус хунукиро ташкил кард ки миқдори боришот баланди барф 3 сантиметрро ташкил кард. ва дар ноҳияи Мачои кӯҳӣ бошад, дар стансияи ҳавосанҷӣ Мадрушкат температури шабони ҳаво минус 7.4 градусро ташкил кард ки баланди барф 5 сантиметрро ташкил карда миқдори боришот 1.2 миллиметрро ташкил дод. дар ноҳияи Айнӣ дар стансияи Сангистон бошад температури ҳаво температури шабони ҳаво минус 6.8 градус хунукиро ташкил дод. дар ноҳияи Бӯстони Мачоҳ бошад баланди барф 12 сантиметрро ташкил кард ки температури шабони ҳаво плюс 0.3 градус гармиро ташкил дод. ва температури хок дар ноҳияи Мачоҳ бошад минус 0.1 градус гармиро ташкил медиҳад ки ин ба сабабе ки дар водӣ ҷойгир шудааст, ин стансия дар ин миқдори боришот ҳарорати ҳаворо гармӣ нишон дода шудааст. дар ноҳияи Мачоҳи кӯҳӣ, дар стансияи Деҳавз ки аз ҳама стансияи баландтарин дар вилоят ба ҳисоб мерад, температури шабонии ҳаво минус 6.8 градус хунукиро нишон дод ки миқдори боришот 1 миллиметр. аз рӯи иттилои мутахассисони маркази обуҳавосанҷӣ дар вилоят минбаъд сардиҳо тамом шуда, дар ҳафтаи равон ва оянда ҳавои тағирёбанда пешбинӣ шудааст. аллакай санаи 13 апрел боришот пешгӯӣ мешавад. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Айюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.